Привет, Абдулло. Смотри, у нас с понедельника будет мероприятие такое серьезное, всероссийское по мигранту. Ин паём ба забони русӣ чанд рӯз боз дар шабакаҳои иҷтимоӣ мечархад ва аз амалиёти сахти бар зидди муҳоҷирони корӣ дар Русия дарак медиҳад. Муаллиф оғози рейдро рӯзи душанбе гуфта, аммо санаи дақиқеро ба забон наовардааст. Мақомоти Русия расман чизе намегӯянд. Сафорати Тоҷикистон дар Москав низ ба муҳоҷирон ёддоште нагузоштааст. Ҳуқуқдон ва ҳомии ҳуқуқи муҳоҷирони тоҷик Шӯҳрат Қудратов мегӯяд, бар асоси қарори Вазорати корҳои дохилии Русия, ки ӯ нусхаашро дид, тафтиши муҳоҷирон рӯзи душанбеи 14 август шурӯъ шудааст ва то 27 август давом хоҳад кард. Дар ҳақиқатан ҳаст ва ман худам бо ин қарор шинос шудам. Рейд фақат на дар кӯчаҳо мегузарад. Дар ин фармони вазири корҳои дохилӣ гуфтааст, ки ақаллан хонаҳои ҷои зисти муҳоҷиронро муайян кунед ва дар ҳамин хонаҳоям рейд гузаронед. Зиндагӣ мекунад, чанд кас зиндагӣ мекунад, гуфта, чунин қарор дар ҳақиқатан ҳаст. Боз як бор мегӯям, аз рӯзи душанбе не, аз рӯзи 14-ум аллакай амал карда истода то 27 августа. Вай афзуд, дар ин шабу рӯз муроҷиати телефонӣ ва кӯмакхоҳии муҳоҷирони кории тоҷик дар Русия низ ба маротиб бештар шудааст. Аз 15 август сар карда чор маротиба зангҳои телефон зиёд шуд аз тарафи муҳоҷирон. Дар ҳақиқатан бисёр занг мезананд ва мегӯянд, ки онҳоро ба шӯъбаи пулис оварданд, аммо ҳама ҳуҷҷатҳошон, гӯем ки регистрация, патент, ҳамаш, гӯем ки ҷобаҷо шудааст, аммо онҳоям ба шӯъбаи милисҳо оварданд. Бисёре аз ин муҳоҷиронро дар вақти тафтиш кардан муайян мегардад, ки регистрация онҳо, гӯем ки дар база данных дар компютери Вазорати корҳои дохилӣ нест. Барои ҳамин онҳоро ҳамчун шаҳрвандони хориҷӣ, ки дар ҳудуди Федератсияи Россия бе регистрация зиндагӣ доранд, ба ҷавобгарии маъмурӣ мекашанд. Расонаҳои Русия низ рӯзҳои ахир яке пайи дигаре дар бораи боздошти даҳҳо муҳоҷир аз Осиёи Марказӣ, аз ҷумла Тоҷикистон, хабар доданд. Чанде аз онҳо навиштанд, ки амалиёти муҳоҷири ғайриқонунӣ ҷараён дорад. Ба нигоштаи Вечерний Магнитогорск, аз рӯзи 27 август дар қаламрави ин шаҳр маъмурони милиса фаъол шуданд. Сомона ҳадафи маъракаи зидди муҳоҷиронро мубориза бо муҳоҷирати ғайриқонунӣ номидааст. Аз он пеш хабаргузории давлатии ТАСС рӯзи 16 август гузориш дод, пулис дар як рейди дурӯза дар ҷануби Санкт Петербург ҳудуди 400 шаҳрванди хориҷиро маълум кард. 55 нафари онҳо ба нақзи қонуни муҳоҷират муттаҳам шуданд. Манобеи Радиои Озодӣ ҳамон рӯз хабар доданд, ки мақомоти Русия дар анбори сабзавоти Софияи Санкт Петербург ба даҳҳо зодаи Тоҷикистон барои рафтан ба артиш даъватнома супурданд. Яке аз муҳоҷирони тоҷик дар шаҳри Москав мегӯяд, амалиёти мақомоти Русия бар зидди муҳоҷирон бештар аз 2 моҳ боз ошкору ниҳон ҷараён дорад ва рӯзҳои ахир сахттар шудааст. Мегӯяд, рӯзе пеш, бегоҳи 19 август, маъмурони интизомӣ аз як хобгоҳи муҳоҷирон дар пойтахти Русия даҳҳо нафарро дастгир карданд. Навори он лаҳзаро ба Радиои Озодӣ низ фиристодаанд. Мақомоти Тоҷикистон гуфтанд, барои омӯхтани вазъи муҳоҷирон гурӯҳҳои бозрасиро ба Москав, Санкт Петербург, Екатеринбург, Новосибирск ва Уфа мефиристанд. Ҳудуди 1 миллион шаҳрванди Тоҷикистон ба сабаби набудани ҷойи кор ва маоши кофӣ дар кишвар барои кору зиндагӣ ба Русия рафтаанд. Онҳо дар сохтмону бозор ва бахши хадамоти коммуналӣ кор карда, зиндагии наздиконашонро дар Тоҷикистон мечархонанд. Мақомоти Русия пайваста онҳоро ба нақзи қоидаҳои муҳоҷират муттаҳам ва боздошту ихроҷ мекунанд, вале муҳоҷирон мегӯянд, ҳамвора зери фишору азият ҳастанд.